зани ҳунарманд. як замоне дар як шаҳр як бой зиндагонӣ мекард. вай ҳар пагоҳ баъд аз ноништа дар рӯи суфаи чорбоғ ба рӯи 7 қабат курпача дароз мекашиду занашро ба наздаш ҷеғ зада ба худ таърифкунӣ сар мекард. ту эй зан, дар сояи ақли расо ва давлати безаволи ман ба бахту тахт ғӯтидаӣ. ба шарофати обрӯи калони ман дар байни занҳои шаҳр обрӯманд ва иззатманд гардидаӣ. аз пайи боигарии ман шикамат сер ва танат пӯшидааст. ба худо ҳазор бор шукр кун, ки ман бар ин як шахси соҳиби ақли комил ва давлати фаровон шавҳари туям. зан бошад, ҳар пагоҳ ҳанӯз чашми рӯз кушода нашуда мехест. молҳоро меҷӯшид, хӯрок медод, хонаю ҳавлиро рӯбучин мекард, наҳорӣ тайёр менамуд, ҳар пешину бегоҳ барои шавҳараш ва меҳмонони шикамкалони ӯ таомҳои болаззат тайёр менамуд ва дар вақтҳои аз ин корҳо холӣ будааш ба тӯппидӯзӣ машғул мегардид. вай тӯппиҳои хеле зебо медӯхту онҳоро хизматгорони бой ба нархи қимат фурӯхта пулашро оварда ба бой медоданд. мана баъд аз ҳамаи ин зан аз бой ҳамин хел гапҳоро мешунид. рӯзе вақте ки бой аз нав ба таъриф кардани худ ва наҳ задани зан сар карда буд, зан дигар мутеъкорона хомӯш наистода гуфт: ман аввалҳо гумон мекардам, ки дар ҳақиқат аз давлати шумо шикамам сер ва танам пӯшидааст, вале акнун мебинам, ки барои афзудани боигарии шумо хизмати ман ҳам кам нест ва ин гапҳоятон ҳамагӣ беҳудаанд. бой, ки шунидани ин гуна суханҳоро чашмдор набуд, дар ғазаб шуда аз ҷояш хесту фарёд зад: ту зани ахмақ, ту мӯйдарози кӯтоҳақл ин хел гапҳо мегӯӣ? ту бе ман гадо мешавӣ, ту бе ман ба чирк ғӯтида мурда меравӣ, гум шав, ба назарам нанамо. аммо ин дафъа занро аз шунидани дуғи бой ларза фаро нагирифт. вай ба рӯи ғафсу анорбарин сурхи ӯ бо нафрат нигоҳ карду гуфт: хуб, ман аз назари шумо гум мешавам, вале хотирҷамъ бошед, гадо намешавам, ба чирк ғӯтида мурда намеравам, балки ба камбағалтарин мард зан шуда ӯро осудаҳолу хушбахт мекунам. зан чизу чораашро бухча карда аз ҳавлии бой баромада рафт. вай дар роҳи худ як гурӯҳ ҷавононро дучор омада пурсид: марди камбағалтарини ин шаҳр кист? ҷавонон ҷавоб доданд, ки дар канори ин гузар саиди ҳезумкаш ном шахсе зиндагӣ мекунад, ки дар тамоми умри худ ғайр аз атола чизеро нахӯрдааст, ғайр аз чандаи чиркини ҳазорямоқ либосе напӯшидааст. зан сурох карда ҳавлии саидро ёфта, рафта дид, ки дари каҷу пӯсидаи ҳавлӣ кушодааст. ба рӯи ҳавлӣ даромад. саҳни васеъи он ифлосу норӯфта буд. ба хонаи нимвайронаи пахолкаш дохил шуда, дар рӯи хона як курпаи кӯҳнаю дарида, болишти аз чирк чӯб бар ин сахт шуда, як деги лабшикаста, чойҷӯши сиб сиёҳу як косаи қадоқинро ёфт. дар даруни дег каме атола буд. зан рафта аз чашма об овард, ба рӯи ҳавлию хона об зада руфт. ҷилдҳои курпаю болиштро канда ҷомашӯйӣ кард. баъд аз он аз буғчааш дарзашро бароварда ба тӯппидӯзӣ машғул шуд. як вақт саид ҳам омада монд. вай дар пушторааш ду банд ҳезумро бардошта,
сарашро ба замин овезон карда меомад. ҳезумро ба як кунҷи ҳавлӣ монда дид, ки рӯи ҳавлӣ руфтагӣ, либосҳояш шустагӣ ва паҳн кардагӣ. саид ҳайрон шуда аз дари хона нигоҳ кард, ки як зани зебое тӯпӣ духта нишастааст. вай аз ин ҳол боз ҳам зиёдтар ҳайрон шуд. ман хато кардам, ин ҷо хонаи ман не гуфта гашта рафтанӣ шуда буд, ки зан аз ҷояш хеста гуфт: шумо хато накардаед, хонаатон ҳамин ҷост. саид бовар намекард, ки ҳамаи инро ба чашмаш дида, бо гӯшаш шунида истодааст. вай дар ҷои худ шах шуда монд. занак ҳолати ӯро фаҳмида гуфт: ҳайрон нашавед, аз ҳамин рӯз сар карда ман зани шумо мешаваму ҳамроҳ зиндагӣ кардан мегирем. ҳоло ба ман гӯед, ки шумо чӣ хел рӯз мегузаронед. саид ҷавоб дод: ҳар пагоҳӣ ба саҳро рафта 2 банд ҳезум мебиёраму бурда ба бозор мефурӯшам. ба пулаш орд харида як атолаи ғафсу болаззат мепазам ва хӯрда то пагоҳии дигар ба ҳузур хоб мекунам. ҳар рӯз аҳволи ман ҳамин аст. ин тавр бошад, гуфт зан. ҳозир ҳезуматонро ба бозор бареду фурӯшед. ба нисфи пул орд харед ва нисфи дигарашро гашта биёред. мардак гуфтанӣ шуд, ки орде ки ба нисфи пул харидан мумкин аст, ба 2 кас чӣ мешавад? вале фикр кард, ки ин занак ягон гапро медонад. кани гуфтагиашро кунам, охираш чӣ мешуда бошад? вай ҳезумашро бардошта рафт ва зан ба тӯпидӯзиаш давом дод. баъди чанд вақт саид гашта омада нисфи пул ва орди харидагиашро ба зан дод. зан хест, атола пухт, ҳарду шишта хӯрданд. баъд зан ба саид гуфт: акнун лой хобонеду ҷойҳои афтидагии бому деворатонро андова кунед. саид, ки ҳар рӯз дар ин маҳал бо роҳати тамом хоб мерафт, бо дили нохоҳам балой кардан сар кард. зан бошад бетанаффус тӯпӣ медохт. рӯзи дигар зан ба саид фармуд, ки 2 банд не 4 банд ҳезум ҷамъ кунаду рост ба бозор барад. вақте ки ба бозор рафтед, гуфт зан ба дасти ӯ тоқии тайёркардаашро дода: мана инҳоро ҳам фурӯшед. нисфи пулро сарф накунеду ба нисфи дигараш орд, пиёз, шалғам ва як дегу 2-3 коса харида биёред. саид гуфтаҳои занро иҷро карда омад. зан аз сари тоқидӯзӣ хеста дар деги нав пиёба пухт. пиёбаро ба косаҳои нав кашида барои дастурхон оварда монд. саид пиёбаро бо қотурмаи гарму мулоим хӯрда, бай-бай, ҳай-ҳай кунон мегуфт: обо, пиёба ин қадар болаззат будааст. қотурма ин қадар ширин будааст. эй зан, кошки ҳар рӯз ҳамин хел хӯрок тайёр мекардӣ. зан мегуфт: меҳнату роҳат гуфтаанд. агар шумо зиёдтар меҳнат кунед, пиёба не шӯрбо, қотурма не фатири равғанин мехӯред. саид хурсанд шуда гуфт: ин тавр ки бошад, гӯй, боз чӣ кор кунам? ҳоло рӯз барвақт аст, гуфт зан. раведу то бегоҳ боз 4 банд ҳезум биёред. саид филҳол банду тешаашро гирифта ба беша рафт. ғайрати саид дам ба дам зиёд мешуд. зиндагии онҳо рӯз аз рӯз беҳтар мешуд. рӯзе зан пулҳои сарфакардаашро ба шавҳараш дода гуфт: ба ин пул як хари нағз харед. хар меҳнати шуморо сабук мекунад. баъд аз ин саид ҳар рӯз 2 банд не, 4 банд не, 16-18 банд ҳезум оварда мефурӯхту вақти боқимондаашро ба шикасту рехти ҳавлиаш сарф мекард. вай бо ёрӣ ва роҳбарии занаш девори ҳавлию хонаашро вайрон карда аз нав бардошт. дару дарвозаҳои нав хезонда шинонид. сар то сари рӯи ҳавлиашро току дарахтзор кард.
рафта рафта рӯзгорашон аз ҳар ҷиҳат таъмин шуд. баъд аз он рӯзе зан ба Саид гуфт, ки якчанд калоншавандагон ва обрӯманди шаҳрро ба меҳмонӣ ҷиғ занад. зан ба қатори онҳо шавҳари аввалаашро ҳам ном гирифт. Саид ба меҳмондаъваткунӣ рафту зан ҳамсоязанҳоро ҷиғ зада, дастурхони пур аз нозу неъмат, фатирҳои равғанин, таомҳои гуногун тайёр кард. барои шоҳсуфаи бо палҳои гулҳои хушбӯи рангоранг ва току дарахтон иҳота карда шуда, қабат қабат курпачаҳо партофта, ҷой тайёр мекард. дере нагузашта меҳмонон ҳам омадан гирифтанд. дар айни авҷи чақчақу зиёфатхӯрӣ яке аз калоншавандагон аз Саид пурсид: «Эй Саид, мо медонистем, ки ту камбағалу қашоқ будӣ. баъд ба мо маълум шуд, ки зиндагоният нағз шудааст ва хеле бодавлат шудаӣ. ин иморату ин боғу ин суфаю ин зиёфат ҳаваси маро меоварад. ту ба мо гӯй, ки чӣ тавр ба ин ҳама соҳиб шудӣ?» бо ёрии занам, гуфт Саид. ҳама тааҷҷуб карданд, вале шавҳари аввалаи зан ҳайрон нашуд. вай баъд аз пеш кардани зани меҳнатдӯст ва меҳрубонаш, қадри зани нағзро хеле хуб фаҳмида буд. баъд аз рафтани зан, ҳарчанд ки хизматгоронашро дам надода кор мефармуд, вале рӯзаш беҳ нашуд ва зиндагонияш монанди пештара ҳалватбахш набуд. бой андӯҳгинона ба фикр ғота хӯрда, аз гуфта ва кардаи худ пушаймон мешуд. «Хайр, ин хел зани ҳунармандро аз куҷо ёфтӣ?» пурсид калоншавандаи дигар ба Саид муроҷиат карда. «Худаш омада монд», гуфт Саид. «Зани ҷудо меҳнатдӯсту зирак, тоқиҳои қиматбаҳо медӯзад. ҳар кор аз дасташ меояд». аз ин ҷавоб бой фаҳмид, ки ин зани аввалаи ӯст. суханони зан ба хотираш омад. «Ман шахси камбағалтаринро осудаҳолу хушбахт мекунам». оре, ӯ гуфтаашро кардааст. фикр мекард бой ва аз чунин фикр тамоми баданаш ба дард даромад ва ӯ то дами маргаш аз ин дард халос намешуд.